گفت ما بستگی بود شب سحر اومدیم گفت نیست برو همین گرفته برفتیم من کوفته اومده همینو یافته من گمشدگی کی بود رویونده گرفتیم. устуоваз Нозимов сокини ноҳияи Масҷоҳ ягона ҷабрдидае нест, ки аз чапдастиҳои Одинаев Шарифбек Умарбекович соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Масҷоҳи ноҳияи Масҷоҳ зарари моддӣ дида як адад моли калони шохдорашро аз даст дода бошад. Ба ҳамин монанд якчанд нафар сокинони ноҳияи Масҷоҳ ба шӯъбаи дар ноҳия будаи Вазорати корҳои дохилӣ оиди дуздида шудани ҳайвоноти хонагиашон муроҷиат карданд. Кормандони милитсия дар натиҷаи гузарондани чораҳои фаврии ҷустуҷӯӣ гумонбаршаванда Шарифбек Одинаевро дастгир намуданд. Дастгиршуда бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт дар як ҳолат ба назди заминҳои саҳроии Ассотсиатсияи хоҷагии деҳқонии Зарафшони ноҳияи Масҷоҳ ҳозир шуда аз набудани соҳибмулк як сар чорвои калони шохдорро ки ба шаҳрванд устуоваз Нозимов тааллуқ дошт тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. Ин даромади муфт барои гумонбаршаванда Шарифбек Одинаев одат гашта дар ду ҳолати дигар дар вақти шабона ба заминҳои саҳроии Ассотсиатсияи хоҷагии деҳқонӣ ба номи ҳоҷӣ Амирови ноҳияи мазкур рафта барои амалӣ намудани нақшаҳои нопокаш ба миқдори умумӣ 4 сар моли калони шохдорро ба таври пинҳонӣ тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. бояд гуфт ки гумонбаршаванда бо мақсади нашинохтани мардум дар молбозори ноҳия чорвои рабудаашро ба молбозори ноҳияҳои Спитамен, Ҷабур Расулов ва шаҳри Қайруқум ба фурӯш бароварда ба миқдори умумӣ 15 000 сомонӣ ба шаҳрвандони ноҳия зарари моддӣ расонидааст. як нуқтаро бояд зикр намуд ки дар ин ҳолатҳои ҷиноӣ камбудии соҳибмулкон низ ҳаст, зеро дар дашту алафзорҳо чорвояшонро бесоҳиб ва беназорат мегузоранд ки оқибат тӯъмаи дуздон мегардад. айни ҳол гумонбари ҳодисаҳои мазкур Шарифбек Одинаев бо тасарруфи 5 моли калони шохдор дар 3 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад ва нисбати ӯ бо моддаи 244 кодекси ҷиноӣ яъне дуздӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз гардида дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.